9 май рӯзи чӣ? Рӯзи ғалаба. Рӯзи ғалаба. У вас сегодня выходной Да. в школе? А ты знаешь, почему? Какой сегодня день? 9 мая. Ғалаба. День Победы. Рӯз чӣ рӯз аст, медонед худо? 9 май. 9 май, рӯзи ғалаба бар Германияи фашистӣ. Чё? Я не знаю. Мы просто спросим тебя, какой сегодня день. Тоже ничего не знаю. 9 мая все. Так, а что это за день? День защитника. День защитника. День. День Победы. 1 май побед вай буд, ғалаба. Да нет, ғалаба ин 9 май да ҳам ғалаба. 1 май рӯзи меҳнаткашон. 1 май парад буд. Рӯзи меҳнаткашон, имрӯз рӯзи ғалаба. Ин рӯз 9 май, а? Рӯзи рӯзи меҳнаткашон. Ғалаба, якум рӯзи меҳнаткашон, рӯзи мурани меҳнаткашон, ҳазоби гӯр. По дате Первая мировая война прошла в 2014 году. Тогда напали войска Наполеона, которые шли со стороны Австрии. Потом, так, 1914, 1919. 18. 18. Ҷанги якуми ҷаҳон чӣ? Чӣ кард? Тамом шуд ё сар шуд? Чӣ, кай сар шуда? 14 сар шуда, ки 17 тамом нашуд. 18. Ҷанги якуми ҷаҳонӣ, ҷанги гражданская война мегӯянд, гуфти гапҳои русо. Замечательно. Поразительно. Гениально. Ҷанги якуми ҷаҳон кай сар шудагӣ? Акн ҷанги ҷаҳони якум ман намедонам. Надидам. Ҷанги дуюма диден ё ки? Ҷанги дуюми ватанида ман 5сола будам. 5сола будем. Ман таваллуди 6 март 1938. Падаром ҷанги бузурги ватанро рафтагӣ, чор амаким рафтагӣ ҷанги бузурги ватанӣ, ягонташон гашта омадагӣ нестанд, ҳамашон мизда рафтагӣ. 1914, 18. Ҷанги якуми ҷаҳон соли 1917 Хоб. ҷанги якуми ҷаҳонӣ шудагӣ. Ну, как я уже сказала, это прошло 22 июня 1941 года, когда Германия нарушила контракт, не контракт, а переговор, то есть это был пакт о ненападении, то есть они подписали эту декларацию, и таким образом они нарушили эту декларацию, напав на страны СССР. Первая была 1914 год по 18. 1914 года. До? 18. До... Нет, до 1918 в Памире до 23 года продолжалось. Потому что это были отдаленные районы. Война началась в 1941 году, а закончилась в 1945 закончилась. 22 июня в 4 часа началась война, а закончилась 9 мая, вот сегодня. Он говорит, если вы откажетесь, они вас зарежут. Шутка. 40, 90, 42, да? 40 году. Метавонем ба тоҷикӣ гап занем, фарқ Соли надорад. 1940 сар шудагӣ, соли 1945. Ҷанги дуюм ҷанги бузурги ватание, яъне ки соли 1941 сар шуд, то соли 1945 давом кард. 9 майи соли 1945 ҷанги бузурги ватанӣ ғолибиятро ба даст овард. 9 май. 9 май. Вы меня рассмешили. 1941. 1941, 45 тамом шудааст. 45 тамом шуд. Медонед, кадом рӯз сар шудааст? 10 август. Ватанӣ. Сентябри соли 1900. Ҷанги бузурги ватанӣ. Ҷанги бузурги ватанӣ 10 сентябри соли 1941 сар мешавад ба ғалабаи Германия, ба чизи Германия, атакаи Германия бо нӯҳум. Ну, 9 мая. А какой это день? Ну, это день, когда Красная Армия, то есть все страны СНГ, они приняли участие в войне, которая прошла 1941 года. Это, можно сказать, одна из крупных войн в истории человечества. И многие страны, даже страны Европы, также Германия празднует этот день как день памяти, день, то есть посвященный тем, кто действительно отдавал жизнь для мирного неба над головой. Медонед, кадом сол сар шуда Ҷанги Бузурги Ватанӣ? Намедонем Ҷанги Бузурги Ватанӣ? Ҷанги Бузурги Ватанӣ кадом сол сар шуда, намегем? 1941 сар шудагия, 1945 тамом шудагия. Медонед, кадом рӯз сар шудагия? Ин моҳи июн. Моҳи июн. Рӯзша намедонед? 22-юми июн? Не, 21-ум, хаёлимда, 21-уми июни соли 1941. Шаби 21-ум, соати 4-и саҳар. 22-юми июн чӣ гапа? 22-юми июн хай мумкин ҷанги ҷаҳонӣ бошад. Соли 1945. 1945 чӣ гап шуда буд? Ҳами Россияю Германия ҷанг. Не, ҷанг тамом шуд ё ки сар шуд? Чука чука. Сар шуд, баъдан сар шуд. Сар шуд 1945, ё? Як да ҳайрат, ҳама да ҳайрат монданд. Хоб. Лекин Россия ғалаба кард. Они вас зарежут. Шутка. 41. СССР. Шукронаи Худо, ай ҷаноби олӣ, 100 сола шавам, Имомалӣ Рустамҷон 100 сола шава гуфта дуо карда мегардем. Ман 81 пур кардам, қадами 82 дорам. Ҳамина тамошо карда омадестам. Хоб, майлаш, ҳазор раҳмат. Саломат бошед. Ҳазор раҳмат. Саломат бошед.